салому алайкум бародарони азизу бузург. сараввал моҳи шарифи рамазон яъне моҳи саиди мусалмононро ба ҳар яки шумо табрик менамоям. бародарони азиз, дар моҳи шарифи рамазон бояд ҳар яки мо хушодобу хушахлоқ бошем ва бидонед ки бинотарин чашм онест ки дар роҳи ҳақ боз мешавад. шунавотарин гӯш онест ки танҳо зикри худо ва ибодати худоро мешунавад. бародарони азиз, дунё манзилест ки мо бандагон дар он имтиҳони охиратро месупорем ва ҳар амале ки дар дунёи имтиҳон кардаем подошашро дар охират мегирем. ин ҳаёт сар то ба по хайр аст агар хайрхоҳ бошем. зеро бузургон мегӯянд аз саргузашти дигарон панд гиред. мо бояд дар ин моҳи муборак падару модари хешро аз худ ризо бигардонем. зеро мегӯянд падар розӣ худо розӣ, бародар то бе падар чӣ месозӣ. дуои падару модар ҳамеша пуштибони мо аст ва дар ҳама кор ба мо хайру баракат медиҳад. бале падару модар беҳтарин ганҷе ҳастанд ки баъд аз даст додани онҳо зиндагии мо тамоман дигар мешавад. сутуни хона ва равшании хона аз хона берун мешавад. ривояте аст ки ҳазрати мусо разиаллоҳу анҳу ягона паёмбаре буд ки бо худои худ озодона сухан мегуфт. ва рӯзе ҳазрати мусо барои гуфтугӯ бо худованд ба кӯҳ меравад. ҳангоме ки бо худои хеш машғули сухан гуфтан аст, худованд ба ӯ мегӯяд: ай мусо, суханатро дониста гӯй, зеро ман дигар нозҳои туро намебардорам. ҳазрати мусо разиаллоҳу анҳу ҳайрон мешавад ва мегӯяд: чаро ки ман ин қадар вақт бо худои хеш машғули ибодату гуфтугӯ будам, ӯ нозҳоямро мебардошт, аммо имрӯз ин гуна мегӯяд. ба воситаи ҳазрати ҷабраил ба ҳазрати мусо разиаллоҳу анҳу паём меояд ки он вақте ки ман нози туро мебардоштам, модарат дар қайди ҳаёт буд ва пайваста дар намозҳояш дуо мекард ки худовандо, фарзанди ман барои гуфтугӯ кардан бо ту меояд. инсон хатокор аст, мабодо дар ҳиссиёти инсонӣ гуфта хатое аз ӯ сар бизанад. ва мани модар ки намехоҳам фарзанди ҷигарбандам хуни ҷигар бошад, барои ӯ талаби мағфират мекунам. ӯро бибахш. он модаре ки барои ту талаби мағфират мекард, имрӯз дар қайди ҳаёт нест. бале бародарони азиз, падару модар ҳамеша барои хайрхоҳии мо дуо мекунанд, на барои бадиҳои мо. пас мо бояд дар ин моҳи муборак саҷдагоҳу қиблагоҳи хешро аз худ резо бигардонем. бародарони азиз, кӯшиш бикунед ки падару модарро дар зинда буданашон ба қадрашон бирасед, зеро баъд аз даст додан тамоми мо пушаймон мешавем. ва бидонед ки чизро пас аз даст додан ба қадраш мерасем. бо эҳтиром, муҳаммад.